Ассалому алайкум, духтарони азиз. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Ассалому алайкум, гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. онҳое ки ба эфири мо нав ворид шуданд, хушомадед мегӯям. духтаро, имрӯз боз як эфири розыгриш. Чӣ хеле ки ман гуфтагӣ будам, ҳар ҳафта дар як ҳафта як маротиба мо розыгриш мегузаронем. Дар розыгриши мо чиптаҳо фурӯхта мешаванд. Нархи чиптаҳо бисёр нархи дастрас, ки нархҳои амихел 266 рубл, 300 рубл, 350 рубл, аз 350 рубл зиёд намешавад. баъдан вақте ки мо ҳамин чиптаҳоро харидорӣ мекунем, 30-35 нафар, баъд 10 нафара кабинеташа фаъол мекунем. онҳое ки шароити кабинет фаъол кардан надоранд, кабинеташона фаъол мекунем. ва духтаро, ҳозир камтар қатъи шумо суҳбат мекунем, баъд эфирамона сар мекунем. духтаро, командатон кати, группаотон кати поделиться кунед эфири мо кати, то ки просмотри зиёдтар гирад, то ки духтаро хабардор шаванд, оиди кор маълумот мешавад, оиди ҳамин розыгришҳо. ана мехел духтаро. акнун сар мекунем. имрӯз санаи имрӯза сеҳум, ба фикрам сеҳума, сеҳум имрӯз 07/2024 розыгриш. дар розыгриш 10 то намирок мешавад. 10 намирок мешавад. якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ ва рақами 10. акнун духтаро, чӣ гуна мо розыгриша мегузаронем? мо тариқи приложенияи рандом, яъне специальное приложение барои розыгриш аст. тариқи ҳамин рандом мегузаронем. аввал ман барои шумо ҳозир мефаҳмонам. так ана духтарои азиз, дар розыгриши мо 35 нафар иштирок кардан, яъне 35 нафар намирок харидорӣ кардан, чипта харидорӣ кардан. дар розыгриши мо 10 то тӯҳфа мешавад. ин 2 то кушон, дида истодаеда, 2 то кушон мешавад, 1 то тонер центелла, яъне тонер барои тоза кардани рӯй. баъдан биби креми 21, рақами 21 биби кремаш, ду намуд биби крем дорад. рақами 21 ва 23 барои савзинаҳо, 23 барои сафедпӯсто 21. 2 то помада крем фем ва круглас, яъне крем барои гирди чашм, пӯсти гирди чашм ва крем барои рӯй. фем ном дорад. кремҳои беҳтарин аст. дар таркибаш коллаген дорад ин кремҳо. аз маршина, аз доғи рӯй ҳама тарафа. хулоса духтарои азиз, розыгриша сар мекунем. ина ҳамин қадар духтаро иштирок кардагӣ ҳастанд ва баъдан бурд кардагиҳоя табрикот мекунем. кани бори дигар ҳозир нишон медиҳам. 35 нафар будана. ина духтаро 35 нафар иштирок кардагӣ. акнун приложение ҳозир. так число аз 1 то 35. ана духтаро. акнун бисмилло гуфта сар мекунем духтарои азиз. 26. рақами 26 бурд кард. 26. дальше си 25.
28 32 13 15 18 23 و یک رقمی دیگر 29 دخترای عزیز. انا دخترها اکنون میبینیم که زیر این رقم ها کی ها هستند. رقمی 26 رقمی 26 فایزی گل، فایزی گل. رقمی 30 اپای شویره، رقمی 25 محفوظه، رقمی 28 رخشانه 91 93. یک چند تا رخشانه داریم در گروپمون، به همین خاطر رقمای تلفنش کتی می نویسیم. رقمی 32 صبرینا، رقمی 13 عزیزه، رقمی 15 غلوی، رقمی 18 میشگونه، رقمی 23 مدینه، و رقمی 29 شیرین. انا دخترای عزیز، همه اونهایی که برد کردن تبریک میکنم دخترها. اونهایی که برد نکردن دخترها دلمونده نشوید، ضیق نشوید. انشالله هفته آینده باز روزگیری میگذرانیم. وقتی شما هم البته اومد میکند انشالله. اونهایی که برد کردن دخترها نصیبتان کند، عاشقتان شود. کسمتیکا های بوصفت، کسمتیکا های بهترین با نرخ دسترس نصیبتان گردد. تبریک باری دیگر دخترها. انا اونهایی که برد کردن لیچکای فریزه و می نویسید. سپانسر ما و فریزه همتون به تحفتونه روانه میکنن. در هفته آینده الکه شما می توانید گیرید تحفتونه. انا میخیل دخترای عزیز. اکنون دخترها کمتر اویدی کار صحبت میکنیم. من در شرکت اتمی دخترای عزیز اوجه طولی 3 ماه هست که کار و فعالیت میکنم. شرکتی بهترین است دخترای عزیز. باور کنید من بعضا وقت افسوس میخورم که برای چی من 1 سال پیش همین شرکت انتخاب کرده همین شرکت به نام نویس نشدم. گفته خیلی باز فکر میکنم، میگم که значит نصیب من انا همین روز بوده است، انا همون محض می 1 مای بوده است که من باید آمده نام نویس شوم. نستوش مخبوی که یه نوع نام نویس شوم و کار و فعالیت کنم. و برای اونهایی که تا حال اونهایی که تا حال نام نویس شدگی نیستند، مرحمت دخترها بیایید یک جای در کمانده من، در کمانده دروژنه من کار و فعالیت میکنیم. یعنی کمانده اتفاق دارم دخترها. ما 2-3 گروپ تشکیل کرده هستیم. یک گروپ برای روزگیریش، یک گروپ برای خریداری خیم و خیم. اونهایی که شرایط خریداری کردن ندارن ما یک جای پول جمع می آوریم و برای اون شخصی که نیازمند است برای همین خیم و خیم خریداری میکنیم. به همین خاطر دخترها بیایید برای همکاری با کمانده من. اکنون به سوالای شما جواب میدهم. بعدا نویگری هایی که در اویله ما روی داده ایستاده است عینی حال با شما صحبت میکنیم. من وعده داده بودم که بعد اومدن رستم من به شما نویگری های نقل میکنم. صدیق ارگاشف نوشتند که سلام اپا جان و علیکم سلام. احمد مصویف سلام سوزین اپا جان و علیکم سلام. خدا را شکر سوز رحمت. مخفی کمر و نوشتند داروها گارانتی دارن. البته گارانتی دارن. این داروهای دخترها ما از روی ادزیفوی خریدارا اوج ما به شما توصیه میدهیم. یعنی خریدارای ما ادزیف موندگی هستن، از روی همون توصیه میدهیم.
Аҳмед Мусоев: ман хемухем кати спирулин хӯрдестам, лекин моҳ ҳомила нашудам. Неки ин моҳ духтаро, акнун оиди ҳомиладор шудан табобат бо хемухем ман ҳозир шумо маълумот медиҳам. баъди як ҳафта истеъмол кардан баъзеҳо мегӯянд ки барои ман ёрдам накард. Духтаро, аслан курси хемухем 3 моҳа аст. Духтарои азиз, вақте ки 3 моҳ шумо истеъмол мекунед, баъд барои шумо ягон результат метиҳад. худо хоҳад, иншоалло бо амри худованд результат медиҳад. аз организматон чизое ки лозим нест, чизое ки воспалениyaҳое ки доред дар организм мебурорад. Хемухем бо воситаи хемухем мебурояд ва баъдан хемухем узвҳое ки хоб аст, функцияша уже функсионировать намекунад, вазифаша яъне иҷро намекунад, ҳамон узвҳоро бедор мекунад ва чизҳо иммунитетатон худаш аз худаш мубориза намебарад, иммунитетатона мустаҳкам мекунад хемухем. ба ҳамин хотир баъдан воспалениyaҳоя бартараф мекунад хемухем. шумо бояд 3 моҳ истеъмол кунед, баъд уже результата мебинед. Так, дальше Мариам: салом алейкум созен, хубе напаҷон, фарзандакотон созанд иншаалло. Ва алейкум салом хоҳари азиз, худоро шукр соз. махфӣ Камарова: суханвари олӣ апаи Рудобаҷон. саломат бошед. ман кӯшиш мекунам ки адабӣ гап занам, барои он ки шеваи аштӣ, шевае ки ман дорам, ягон кас шеваи моя намефаҳмад ва ҳамин оиди адабӣ сухан рондан. ман ҳозир шуморо як гап мегӯям духтаро. масалан вақте ки мо мактаб мехондем, мактаби миёна мехондем, мо ҳамин забони адабӣ кати гап мезадем. муаллимои мо, ҳамин муаллими забон адабиёти мо, ҳамин мо ва ҳамин хеле фаҳмондагӣ буданд ки бояд мо адабӣ сухан ронем. барои чӣ? Барои он ки дар Тоҷикистон минтақаҳои зиёд ҳаст. ҳар як минтақа шеваи худаша дорад ва мо набояд шеваи худамон кати сухан ронем. акнун ин фикри шахсии ман. агар ман ҳозир хеле ки гуфтам ман шеваи худам кати агар сухан ронам, ягон кас мана намефаҳмад. ба ҳамин хотир ба гуфти Русо ки надо находить золотую середину. ҳамин ваи миёная интихоб кардан дар кор. ҳанами хел фикр мекунам ки бояд адабӣ сухан ронем. так Насимҷон Наимов: салом апаи Рудоба, ин қадар камнамо шумо. Ва алейкум салом. барои чӣ ман ҳама вақт ҳастам дар ютуб, ҳаррӯза видео дар ютуб загрузка мекунам, шортс загрузка мекунам, оиди витаминҳои ширкати Атомӣ барои шумо ҳама вақт маълумот медиҳам духтарои азиз. ва имрӯз духтаро дар бораи турматсин мехоҳам барои шумо маълумот диҳам. духтаро, ҳозир ман турматсина шумо нишон медиҳам. вақте ки заказ мекунед духтаро, мо турматсина аз сайти Корея заказ мекунем ва доставкаш духтаро 1-1.5 моҳ мешавад. ба ҳамин хотир саволҳо бисёр мешавад ки кай мешавад доставка, барои чӣ дер. ана духтаро, ана ҳамин турматсин духтаро. турматсин аз дарди пой, аз варам кардани буғумҳо, аз дарди буғумҳо, онҳое ки бо варзиш машғуланд метавонанд харидорӣ кунанд. беҳад фоидаовар аст. ман ба аллакай 4 то заказ шудагӣ, ман доставкаи Корея интизор ҳастам. доставка ки шуд, ҳатман шуморо равона мекунам. нархи турматсин духтаро 3850 рубл плюс доставкаи худатон намедонам 200 ё 300 рубл мешавад, зиёд намешавад аз ин. ана ҳамин хел духтаро, барои агар ягон кас лозим бошад, барои модаратон, падаратон, фарзандатон, онҳое ки бо варзиш машғул ҳастанд, спортсмено, варзишгарон, растяжение мешавад, дигару дигар камбудиҳо дар вақти тренировка мешавад, метавонад аз ҳамин харидорӣ кунад. беҳад чизи хуб аст. ман чӣ хеле ки гуфтам, барои падару модарам, барои додаром, хоҳаром, барои ҳамаи аҳли оиламон аз ҳамин маҳсулотҳои Атомӣ харидорӣ карда, боварӣ ҳосил карда, баъд ба шумо тавсия дода истодам духтарои азиз. ана ҳамин хел. так Самия Хоҷаева пурсиданд: апа ягон звания маҳкам кардед.
худоро шукр айни ҳол званияи полмастерия маҳкам кардам ва аз моҳи август иншоалло насиб бошад мастер продаж мешавам. званияи мастерия маҳкам мекунам духтаро. барои ҳамин марҳамат ба командаи ман уже дар тӯли ҳамин 3 моҳ аст ки кор мекунам дар ҳамин ширкат ва ман худам намедонам ман тез маҳкам кардам звания ё дер маҳкам кардам, лекин духтарое ки спонсорое ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд гуфтанд ки ман беҳад бо сурати тез звания маҳкам кардам. ана михел духтаро, давоми саволотонро ҷавоб диҳам. апа чӣ ба шумо духтаро саволои берун аз кор, берун оиди дигар блогерҳо духтаро ман ба савол натед. Ман гуфти русо ки слышать не хочу и знать не хочу о них. Шуниданам намехоҳам, донистанам намехоҳам дар бораи дигар одамон. Сидиқ Эргашев: апаҷон, ман ҳам бо шумо кор кунам, аз шумо реклама харам, одам мебиёд. марҳамат нависед Сидиқ Эргашев, ба фикрам шумо зан ҳастед, номи шавҳаратон кити мумкин аккаунтатон. Марҳамат нависед, ҳамкорӣ мекунем. Масъалаи одам овардан ба одам ҷамъ кардан ба ман худам кӯмак мекунам. Сергей вас: понятно, всё понятно. Очень хорошо, что вам всё понятно. Так, Аҳмед Мусоев: ман ждат мекунам видеоҳои шуморо. раҳмат, саломат бошед. Акнун духтарои азиз, оиди бори дигар оиди кушода шудани ширкати Атомӣ дар Тоҷикистон духтарои азиз, бисёриҳо динаям личкаи манба 3-4 нафар аз Тоҷикистон навиштанд ки апа кушода мешавад ё не дар Тоҷикистон. Духтаро, кушода мешавад. спонсорҳои болои мо будагӣ ҳаракат доранд ки кушода шавад. Насиб ҳамин соли 2024 ваъда додагӣ ҳастанд ки кушода мешавад. Агар кушода намешуд духтаро, мо регистратсияи глобалӣ кардан наметавонистем. Ба ҳамин хотир хотирҷамъ бошед, кушода мешавад. Шумо фақат ҳамин командаи худатонро сохтан гиред. аз Тоҷикистон онҳое ки регистратсия шуданд, шумо як бор кабинетатонро фаъол кунеду баъд так, касе занг зада истодааст. Кабинетатонро як бор фаъол кунед, баъдан уже командатонро ҷамъ овардан гиред. Так, салом алейкум. Грижа позвоночник ҳаст. Ягон чӣ ёрдам тиҳад, беҳад азоб метиҳад. Модар теҷе навиштанд. Личкаи манба нависед, хоҳарет апай ҳастед, хоҳар ҳастед, личкаи манба нависед, оиди грижаи позвоночник. Духтаро, ман аввал невролог кати маслиҳат мекунам. Як дугона дорам ҳаминҷа невролог, қатиш маслиҳат мекунам. Агар иҷозат бошад, ман шумо тавсия медиҳам. Ҳамаи доруҳое ки инҷа дору не, ин дору не, ман ҳозир худамам нодуруст шумова фикрама иброз кардам. Дору нест. Дар ширкати Атомӣ духтаро дору нест. Ин биологически активный добавка. Фарқияташ тамоман аз замин то ба осмон ин чиза. Дору ин вақте ки синтетически чизо мешавад, химически чизо мешавад, ана он вақт дору мешавад. Аммо ба витамин ҳаст. Витамин аз гиёҳҳои табиӣ сохта шудагӣ. ана ҳамин хел духтаро. Самия Хоҷаева: апа, бовар кунед, мехоҳам дар баландтарин қуллаҳо бинам шуморо. ҳазор раҳмат хоҳари азиз Самияҷон, биёед қатъи мо ҳамкорӣ кунед дар командаи ман. Так, Сидиқ Эргашев: ҳа, зан ҳастам, номи писарам ҳаст. Беҳтарин хоҳари азиз. Так, апа, усол ваъда дода буде, як сол шуд, дилмонда шудем, бо одам нест, ай рекламаҳои результат нест. Сулаймон Ғаниев навиштанд. хайр, имсол акнун мо ваъда дода истодаем ки моваям ваъда доданд ки ҳамин сол кушода мешавад, дилмонда нашавед. Шумо шаҳрванди Тоҷикистон ҳастед. Агар командатон сохтагӣ бошад, хайр, ҳеҷ гап не, доставка айни ҳол ҳаст Тоҷикистон ба. Ассалом, манам регистратсия шудам дар апаи Фарзона. Мешиносед шумо апаи Фарзонаро? Ҳамон касам, командаи шумо Фарзона ҳаст, командаи мо. Духтаро, айни ҳол одамои командаи ман духтаро аз 500 та зиёда шудагӣ ҳастанд. Барои ҳамин ман ҳамаша якта намешиносам. Зиёда аз 500 нафар мо одам регистратсия кардагӣ ҳастем.
700 набошад агар ҳозир 500 та точно ман худам регистратсия кардагӣ ҳастам. барои ҳамин ман ҳамаша ном ба ном намешиносам. Идрис навиштанд. Идрис 101. Салом апаҷон, хуб ҳастед? Мариам: духтаро марҳамат, ширкати Атомида кор кунед, пушаймон намешен. Духтаро, мо имрӯз қати келина хонабинӣ рафтем, барои Рустам хона харида истодаем. Якчанд вариантҳо ҳаст, вариантҳои дида истодаем. ҳозир соҷида кати ҳарду мо дида омадем. Рустам смена рафтагӣ буд, ҳамин рӯз саҳарӣ омад, соати 11 аз смена омад. ҳозир қати соҷида диданӣ рафтанд. хайр мебинем ҳамин рӯзҳои наздик ба худо хоҳад уже ремонташа сар мекунем. лекин ҳоли интихоб накардем. 3-4 вариант ҳаст, ҳоли интихоб накардем. хонаи духонагӣ ваи мова, мақсади мова ҳамин хонаи духонагӣ харидорӣ кардан. Сехонагиам мумкин мебинем, вариантҳо ҳаст. баъдан барои шумо ҳатман аз хонаи бачам навор мекунам, бо шумо падилитса мекунам. Так, Сулаймон Ғаниев: апа реклама мекунед? Бале, реклама мекунам духтаро. Так, мара нависм тона сумша метиям, илтимос одам регистратсия кунам, як линиям слабые. Нависед, ватсап банависед духтаро. Так, беҳтарин апаҷон муборак шавад, худоҷон аида бисёр тият, омин раббул оламин. Мариам навиштанд. раҳмат хоҳари азиз, саломат бошед. барои шумоям қуллаҳои баланд насиб гардад илоҳим. ҳамаш оҳиста оҳиста мешавад духтаро. Париз Боев: салом апаҷон, шумо беҳтарин зан. ваалейкум салом, саломат бошед. иншаалло тамос мегирам навиштанд. духтаро, имрӯз соҷидамоҳи ман як булочкаи бамаза пухтагӣ видео кардам. рецепташ кати пагоҳ мемонам. Ина духтаро, 2 подноси калон буд, бачаҳо аллакай хӯрдан барои полдник. инҷа бошад творческий беспорядок, компот карда истодам. ана михел, рӯзи ман ана мин гуна мегузарад. инҷа компот барои полдник пухтагӣ будем. инҷа вай слива, инҷа бошад ман вай ба мурғии хонагӣ харидорӣ кардам духтаро. ях кунондагӣ буд. об кушояд, 4 та мурғ папалам тақсим мекунам, яъне 2 тақсим мекунаму намак мекунам барои бульён. ана михел духтарои азиз, банкаҳои духтаро тайёр кардагӣ. имрӯз бегоҳӣ компот тайёр мекунем барои зимистон. савол бошад марҳамат духтарои азиз, саволотона тиед. раҳмат ҷонам, иншаалло тамос мегирем. ассалому алайкум апаи рудобаҷон, бо нияту орзуҳоятон аллоҳи меҳрубон расонад. ҳамин кадоме занг зада истодааст? ҳозир духтаро ман ҷавоб диҳам. ҳозир духтаро як одам навишта истодааст. оиди хемохем бадтар ҷавоб метиҳам гуфтам. так, душанбе, аллоҳи меҳрубон морам соҳиби хона гардонад. илоҳим духтаро ҳаматона соҳиби хона гардонад. апа, я просто восхищаюсь вашей келинкой. Самия Ходжаева навиштан. Я тоже восхищаюсь ею. Она у меня очень хорошая. Она не келинка, а дочка моя. дар вақти эфир занг назанетон илтимос. ман 100 боро гуфтагӣ ҳастам. хайр ин кас ба фикрам аз командаи мо нестанд, барои ҳамин намедонам ки дар вақти эфир занг задан лозим нест. ина инҷа Рустамам занг задааст. ино хонабинӣ рафтагӣ будан Рустам кати соҷида. хулоса шаҳри мо ва духтаро хонаҳо арзон буд, беҳад хонаҳо арзон буд. духонагия
850 ҳазор рубл харидорӣ кардан мумкин буд, лекин ҳамин шабу рӯз баъди ҳамин об зер кардани шаҳри Орску Оренбург хонаҳо яку якбора нархаш боло буромадааст. Беҳад хонаҳо қимат шудааст. Ясинҷон, Рудоба Парвина шуша гирифт бо албатта Парвина ҳамроҳи шавҳараш оилаи як мустаҳкам ҳастанд, оилаи беҳад нағз ҳастанд, зиндагӣ доранд. Омин ҳамарам соҳиби хона кунад марам. Омин илоҳим қайюмова навиштанд. Баъдан духтаро оиди ҳамин хона шумо нақл доштам. ҳозиро бошад хонаҳо беҳад қимат шудааст. Як хонаи духонагӣ дидем. Якхонагӣ дидем, якхонагӣ сразу отказ кардем. Духонагӣ, сехонагӣ дида истодаем. Ҳамин рӯз бо як варианти дигар аст. Кани ҳозир биёянд, агар маъқул шавад, сразу мегирем, ремонташи сар мекунем. Так, машалло навиштанд як нафар. ана ҳамин хел духтарои азиз. Савол бошад, марҳамат духтаро. Баъдан духтаро оиди хемухем. Духтаро, хемухема ман чӣ хеле ки гуфтам, 3 моҳ леченияш 3 моҳ аст ва онҳое ки 10 рӯз хӯрда аллакай не результат надод гуфтан, 10 рӯз не духтаро. Шумо аввал 1 моҳ истеъмол кунед. Баъдан мебинед ки беҳбудӣ ҳаст организмба, уже бемориҳотон бартараф шуд. Баъд шумо метавонед боз 2 курси дигар гиред. Духонага чанд пул апаҷон? Духонага 2 миллион мегум, 1,5 миллион, 1 миллиону 200 духтаро духонагӣ. Айни ҳол 1 миллион бе ремонт духонагӣ ҳаст, якум этаж. Ҳамин апа гуфт ки дар бораи дигар кас гап назанед, чӣ гап мековен? Ана михел духтаро, айни ҳол духонагӣ 1 миллион якум этаж, ремонташ он қадар нағз нест. Хайр, ремонта ҳозир 200-300 ҳазор ба ягон устои нағз ёвед, ремонт мекунад. Устои арзон ремонт мекардагӣ бошад, мекунад. Так, аз Аллоҳ наметарсен, ғайбат мекунен, ҳамин кас намехоҳанд гап задан. Вали Аллоҳ муҳибзода навиштанд. Духтаро, ҳамин гапои худам оя гап занед, гапои дигар одамо ман чӣ хеле ки гуфтам, на шунидан мехоҳам, на гап задан мехоҳам дар бораи дигаро. Шаҳри шумо куҷо буд? Шаҳри мо город Медногорск, Оренбургская область. Зарина навиштанд. Апаи Рудоба, кошелёктон пур шуд. Раҳмат Заринаҷон. Ҳамин бо кӯшиши ғайрати шумо пур мешавад кошелёки манам имрӯз паго. Фея навиштанд. Хонаи замини беҳтар нест ми апаҷон? Хонаи замини беҳтару акнун ино ҳоло ҷавон ҳастанд, мехоҳанд ки квартира бошад, многоэтажка бошад. Барои чӣ? Акнун барои он ки кӯдаки майда мешавад. Кӯдаки майда кати агароту ин чизои нигоҳубин кардан наметавонад. Хайр, мо хонаи заминӣ дорем, хонаи мо мебиёянд. ана михел духтаро, барои ҳамин Рустам мехоҳад ки хонаи заминӣ бошад, лекин айни ҳол хонаи заминие ки таби дили мо ҳаст, нест ҳамон хона наличева. Барои ҳамин квартира мегиранд, баъд оҳиста оҳиста заминиам мегиранд, фарзандашон зиёдтар шавад, 2-3 фарзанддор шаванд, баъд заминиам мегиранд насиб. ана михел духтаро, имрӯз Дина Соҷида кати мо рафта дидагӣ будем. Имрӯз Рустам қати рафт. Ҳозир валберис даромада майда-чайда барои наберам, барои оянда заказ кардам, ҳозир гирифта мебиём. Лекин духтаро, нишон наметиҳам ки барои шумо сюрприз мекунам. Так, салом апаҷон, Довар Бобоев навиштанд. Ва алейкум салом, хуш омадед ба эфири мо. Баъдан духтаро, мехоҳед оиди витаминҳо маълумот гиреда? Ба фикрам ҳамин чанд нафар мепурсанд оиди ҳамин витаминҳо. Ҳозир барои шумо як намуд витамина дар бораш маълумот. Витамини женшень. Ана духтаро, баъдан анамин женшень
красный женьшень. Женьшень аз 2 сол то 6 сола парвариш мешавад. парвариш мекунанд ки то ки аз ҳамин женьшень як намуд витамини барои организм фоидаовар тайёр кунанд, яъне биологически активная добавка. Ба ҳамин хотир барои заказ, духтаро барои заказ кардани женьшень ба ватсапи ман нависед. Доставка 10 рӯзба мерасад. Образовательный центр, яъне пункт выдачива 10 рӯзба мерасад. Шумо метавонед рафта гиред, номери заказа нишон медиҳед, мегиред. Нархи женьшень духтаро 6500 рубл. 6500 нархи женьшень духтаро ва доставка бепул мекунем духтарои азиз. Ва баъдан женьшень барои мардҳо фоидаовар аст, барои занҳо фоидаовар аст. Женьшень се намуд мешавад: женьшени сиёҳ, сафед ва сурх духтарои азиз. ба ҳамин хотир мо ба наличия ба ҳар намудаш ҳаст. оиди женьшень шумо метавонед аз Google дар омада маълумот гиред. Ана ҳозир ман масалан чӣ гуна маълумот мегиред? Google медароед духтаро. Ана Google медароед. Для чего полезен женьшень? Полезен женьшень. Улучшает кровоток, в том числе в области гениталий, стимулирует аппетит, повышает работоспособность и выносливость, благоприятно сказывается на половых функциях, в том числе эректильной. Так, Анна духтаро. Какие болезни лечит женьшень? Настойка женьшеня относится к известным растительным медикаментам. Ее назначают для терапии гипотонии, астении, переутомления, неврастении, вегетативной дисфункции. Медикамент также показан после длительных инфекционных болезней для повышения иммунитета духтаро. Дидед? Барои иммунитет, барои воспаления. Баъдан духтаро дар таркиби хемухем, асоси хемухем ин женьшень аст духтаро. ва боз дигар намуд гиёҳҳоя добавит кардагӣ. Ба ҳамин хотир худи женьшень ҳам ҳаст, чиста ҳамин женьшень барои иммунитет ва ҳам хемухем ҳам ҳаст. Барои заказ марҳамат ба ватсапи ман нависед. Машҳура Шаҳобовна навиштанд: набирачадор шудед ми апаҷон? Не духтаро, не ҳоли не 2 моҳ паст. Так, деньги в обороте, чемодан, вокзал и в Таджикистан. Так, здравствуйте, передайте привет моему другу, его имя Яша Лава. Так, ассалому алейкум. Илоҳо набирачатона ба умри дарозаш, бо ватани сиҳаташ, ба 4 ишкели бутунаш, ояндаи некаш қатъи дасташон багиранд. Ҳазор раҳмат. Соҷидахон баям, худованд тани сиҳату так умри бардавом гуфтанд. Так. Раҳмат хоҳари азиз. Шумо баям худованд умри дароз диҳад. ҳамаи орзуи ҳавасатон барасонад худованд. Саломат бошед, сарбаланд бошед. Так. Спасибо. Пожалуйста. Хайр духтаро, Анна Михаил. Салом алейкум ба ҳама. Каримова Таманно. Ва алейкум салом Таманно. Машҳура Шаҳобовна, апа аризатон чӣ шуд? Аризам ҷош ба аризама дальши давом дорад иншоалло. Переживат накунед. Онҳое ки суханҳои қабеҳ гуфтанд дар рӯзҳои наздик насибашона мегиранд. Ана Михаил духтаро. Так, салом алейкум. номи набирачатонро ҳам роҳи мо интихоб мекунед. Номи набирачатонро ҳамроҳи мо интихоб мекунед апаҷон. Иншоалло духтаро, ҳамин идеяи нағз гуфтед, фея навиштагӣ. ҳоло мо дар фикр ҳастем ки чӣ хел ном гузорем. Насиб
набирачадор шудам, эфир мекунам, номаша интихоб мекунем ҳама каса. Ягон номи ҳамин хел ном мегузорем, ки ҳам барои Россия муносиб бошад, ҳам барои Тоҷикистон. Ҳамин хел номи хушрӯй медиҳем. Номам беҳад дар ҳаёти одам рол бозӣ мекунад, духтаро. Бозоралӣ Одинаев: салом алейкум. Ва алейкум салом. Так, Фея: саломат бошед хоҳари азиз, идеяи беҳтарин кардед. Раҳмат бори дигар. духтарои азиз, акнун эфирамона ба охир расонем ё ки камтари дигар суҳбат мекунем. Машҳура Шаҳобовна: хело зани бо маданият ҳастед, саломат бошед. Бизнес леди: салом. Ва алейкум салом. Нигина: салом апай Рудоба, илоҳим сиҳат саломат бошед. Привет из Сургута. Раҳмат. Маҳина: шумо хуштомани хубен. Ман ҳаракат мекунам ки хуштомани хуб бошам. Барои он ки вақте ки фарзанди як кас оилаи мова омад, масалан ҳамин Соҷида оилаи мова даромад, масалан хонаи ман ба омад, ин чӣ хел ниёз ба дастгирии ман дорад, ниёз ба дастгирии фарзанди ман дорад, ба якдигарфаҳмӣ бошад бояд. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам ки хуштомани хуб бошам. Акнун албатта ҷои модара ягон кас гирифта наметавонад, лекин ман кӯшиш мекунам ки ақаллан ҳамин чӣ хел гӯям, модари дуюмаш шавам. Ман ҳаракат мекунам барои ҳамин. Илоҳим хости дилатон бошад. Раҳмат. Ана Михел: духтарои азиз, масалан дар ҷавонӣ, дар ҳамин ёшӣ хатогӣ ҳамамон мекунем. Келинам ҳамин хел келинам робот нест. Ягон ҷува хатогӣ мекунад, ягон ҷува масалан ягон чиз аз хотираш мебурад. Барои ин албатта ҷангу ҷанҷолу ютуб баромадан дар кор неву хона ва ҳал кардан дар кор. хӯришҳои болаззат. Спонсори мушфиқу меҳрубон. Саломат бошед. Инам як духтари командаи мо ба фикрам. Кош ҳама ранги шумо бошанд. Зиндагӣ медонед чӣ хел аст, духтаро? Ман ҳам як вақто келин будам, ана хуштоманд шудам. Келини манам хуштоманд мешавад. Масалан 2 сол, 20 сол пас, 21 сол пас хуштоманд мешавад. Дунё бумеранг, духтаро. Ҳама чизе ки як касба мекунӣ, дари як каса мезанӣ, пагоҳ дари туям мезананд, мегӯянд ку. Барои ҳамин ҳамавақт якдигарфаҳмӣ бояд бошад. Нисбати келину хуштоманд бояд бошад якдигарфаҳмӣ. Ман тарафдори он ҳастам ки келину хуштоманд бояд аз духтарадам зиёдтар донем. Барои чӣ? Пагоҳ қатъи ту ҳамин келин мешинад. Духтар ин хел возможност надорад ки қатъи модар доимо дар бари модар бошад, дар назди модар бошад. Барои ҳамин хуштомане ки келинаш ба муомилаи хуб мекунад, ин беҳтарин кор аст. Пагоҳ як стакан оби ҳамин келин метиҳад. Бизнес леди навиштан: дар ягон ширкат кор мекунед? Албатта кор мекунам. Дар ширкати Атоми кор мекунам. Биёед шумо ҳам қатъи мо кор кунед. Шумо ба фикрам дар дигар ширкат кор мекунед. Аккаунтатон ба дигар ширкат. Афсус ки на ҳама мисли шумо фикр дорад. Бале, хайр ҳастанд хуштоманои ҳамин хел намефаҳмидагиам ҳастанд. Акнун ҳар як кас аз оилаи худаш вобаста. Бозоралӣ Одинаев: апаҷон, неста ягон духтари нағз зангирум? Не, бародар, ман намедонам. Духтарои нағз ҳамаш уже занитанд. Бизнес леди: дар ширкати Фаберлик. Хайр, беҳтарин кор кунед. Барои шумо муваффақият, хоҳари азиз. ана ҳамин хел, духтаро. барои ҳамин ҳаракат мекунем ки ҳамроҳи Соҷида якдигарфаҳмӣ дошта бошем. ҳамроҳи келинам, барои он ки ман Соҷидае зиқ кунам, хафа кунам, бачаи ман зиқ мешавад. Ман зиқии бачама намехоҳам албатта. Машҳура Шаҳобовна: сабшени манам хонед. Нависед, хоҳарҷон, мехонам. Ҳамаи ба навбат хонда истодам. ана ҳамин хел, духтаро. оиди заказ, духтаро. Агар бароятон ягон чи
писанд биёяд. женшен, хему хем, витамин барои фарзандотон, барои аппетити фарзандотон беиштиҳа бошанд, барои иштиҳаашона овардан витамин дар кор бошад, марҳамат нависед духтаро. ана як моҳ пас аллакай тирамоҳ мебиёд, сар мешавад тирамоҳ, соли хониш сар мешавад, уже фарзандо чӣ хел 3 моҳ боз каникул, таътили тобистонава уже одат кардагӣ ҳастанд. мактаб рафтанашон душвортар мешавад, саҳари аз хоб бедор шудан душвортар мешавад. Аз витаминҳо харидорӣ кунед, беҳтарин кор мешавад. Так, Файзи Гул. Салом апаҷон, духтаро лайка фаромӯш накунед. Бизнес леди навиштанд: апаҷон, ами хемохем чанд сум? 8000 рубл хемохем. одобу муносибати келиндория ёд гирен, Машҳура Шаҳобовна навиштанд. хайр, акнун ҳамин хел Машҳураҷон хоҳари азиз, ҳаракат мекунем ки қати келин ягон гапамо ҳамин хел гап талош накунем, ягон грубит накунем якдигар, ба ҳаракат мекунем ки якдигар фаҳмӣ бошад. Соҷидаям беҳад духтари нағз. Зарина навиштанд: Машҳура хуштомадатон атомида регистратсия кунед, ранги апай рудоба мешавад. ҳамин Зарина кӣ бошад? гапҳои беҳад нағз менависад. Абзор Садовод: салом Рудобаҷон. Ва алейкум салом апаҷон. Ангелочка: ассалому алейкум апаҷони қандам. Ва алейкум салом хоҳари азиз. ана ҳамин хел духтарои азиз, акнун ман худама таъриф карданӣ нестаму, ҳақиқата гуфта истодам, хонаи мова ин хел ҷангу ҷанҷолу доду вою ҳайвай нест. ҳаққи гапро гуфтед. Ман ҳам ду писар дорам, келин мекардагӣ асосаш ҳурмат кунаду писарамро ҳам моро. Ман сразу хони ҷудоба мебурорам. беҳтарин кор мекунед. лекин сразу набуроред. Бояд келин шумо гуфте як моҳ ду моҳ зиндагӣ кунад. Ино ҳоло ҷавон ҳастанд, мисол зиндагия он қадар хуб дарк кардагӣ нестанд. Шумо бояд камтар зиндагия фаҳмонед, баъд алоҳида кунед. Абду 90 навиштанд ки беҳтарин спонсор, худоро шукр ки ман бо шумо кор мекунам. ана духтаро дидед, духтарои ман чӣ хел комментариҳои хуб менависанд. Марҳамат духтаро, ба командаи ман ҳамкорӣ бо ман духтаро. онҳое ки то ҳол регистратсия шудаӣ нестанд, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем дар командаи иттифоқи ман. хайр духтаро, инҷа рустами ман беҳад сообщение зиёд навишта истодааст. чӣ хеле ки гуфтам, ино хонабинӣ рафтанд. так хонабинӣ рафтам. кани бинем чӣ имрӯз маслиҳат кунем, ягон хулосао мебиёем. Асмоа Сафарова: садоятон ширин, машааллоҳ. Машҳура: мо ҳам шуморо дӯст медорем, саломат бошед. келинди хабарбару хабарбиёр нашавад, зиндагӣ беҳтар мешавад. бале, зиндагӣ ва ҳама чиз пастӣ мешавад, баландӣ, талхиву ширинӣ мешавад. бояд келин босабр бошад. босабр шавад, ҳамаш нағз мешавад. хайр духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфири имрӯзамона ба охир расонем. насиб пагоҳ ҳаракат мекунам эфир кунам. эфир ки нашуд, видео ҳатман мешавад духтарои азиз. то эфирҳои оянда саломат бошед, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. ҳамаи ҳамватанони мо ки дар ҳамин Россия ҳастанд, доимо сарбаланд бошанд. ба ҳамаи мусофирони Тоҷикистон сиҳатмандӣ хоҳонам, сарбаландӣ, хонаободӣ хоҳонам. хайр духтарои азиз.